Вам кого? Доброго праздничного вечера, наши уважаемые зрители! Вот и незаметно мы прожили еще один год из своей жизни. Оглянувшись назад, мы увидим достижения, победы, радости, ну и, конечно же, вспомним наши маленькие неудачи. Жизнь ведь она асинхронная, где радость, там и печаль. Но будем позитивны, пусть все наши негативы останутся в прошедшем году. Тем не менее, скажем большое спасибо 2022 году, году тигра, с его неуемным характером и принципами. Новый 23 год – это год кролика по восточному календарю. И пусть он будет насыщен радостью и удачами. Тогда давайте вкратце поговорим, как правильно встретить год кролика. Что лучше надеть, какие подарки дарить и какие угощения поставить на стол. И самое главное, с кем встретить этот праздник. Новый 2023 год пройдет под знаком черного водяного кролика, который любит мир и покой, размеренный темп жизни, приятное общение с друзьями и романтику в то же время, а также является отличным семенином. Поскольку кролик предпочитает уют домашнего очага, встречать 23 год лучше в кругу семьи, самых близких и любимых людей. Это может быть вечер в узком кругу вашей семьи или даже большой семейный праздник, на который съедутся все ваши родственники. Интерьер встречи нового 23 года должен быть выполнен в мягких оттенках, без слишком ярких, кричащих красок. Акцентным оттенком в декоре может быть синий, зеленый, золотой и шоколадный цвета. Важно! В новогодний вечер на стол не должно быть блюд из символов грядущего года, то есть кролика. Даже если вы очень любитель таких угощений, то лучше оставить это блюдо на другие торжества. На Новый год лучше приготовить блюда из других видов мяса, рыбы, птицы и морепродуктов. И в конце, что одеть? Стоит учесть, что рекомендуется встречать новый 2023 год, год кролика, в комфортных, максимально естественных вещах, без излишнего напускного пафоса в образе и сложных декоративных элементов. Ну вот, вроде бы все ответы высказаны. Теперь наступило время просмотреть наш праздничный презент. Напоминаю, проект СЕП Вишнау Бубин Биомыс реализуется при партнерстве наших коллег ТВ Танин и мобильное телевидение IPTV ОЛА. Телерадиорекламная компания Джавани желает добра, успехов своим коллегам, ну и, конечно же, здравия, удачи, благополучия нашей целевой аудитории, то есть молодежи. Давайте на минутку отбросим все наши дела и начнем просмотр нашего праздничного презента. Приятного вам просмотра. Салом, бинандагони азиз, инак барномаи солинавии «Хабар барои ту». Бо шумо ҳастам ман, Солеҳ Нуралиев, ва инак рафтем. Ин навбат гап дар бораи солшумории муҷҷал ё мулҷар меравад. Солшумории мулҷар — солшумории 12-гона, ки дар кӯҳистони тоҷик бо номи сол мулҷар машҳур аст ва аз замонҳои бостонӣ корбурд карда мешавад. Мутобиқи фарҳанги мардумӣ, дар ин намуди солшуморӣ ба навбат ба 12 ҷонвар номгузорӣ шуда, шаш ҳалол ва шаш ҳаром аст ва аз рӯи хусусиятҳои табиии ҳайвонҳо, меъёрҳои сириштию мизоҷии онҳо ба афроди дар ҳамон соли ҳайвон таваллудшуда толебинӣ мешаванд. Яъне чӣ гунагии соли мучали шахсро мардум аз рӯи шакл ва рафтори ҷонвар пешгӯӣ мекунанд. Биёед, сарвал ба маълумоти таърихӣ назар андозем, ки ин солшуморӣ чӣ гуна пайдо шудааст. Ба боварии муаррихон, ин тақвим бори аввал дар байни уйғурони Хитой ҳамчун солшумории мардумӣ аз рӯи ҷойгиршавии бурҷҳои осмонӣ ба вуҷуд омада, дар давраи таҳти тасарруфи муғулҳо, яъне дар асрҳои 13 ва 14 будани Осиёи Марказиву Эрон, байни тоҷикон ва дигар халқу миллатҳо ҷорӣ шудааст. Тақвим даври 12-солаи номи ҳайвонотро дорад ва аз қадим он ҳисоби мучал ё мулҷар ё дар баъзе мавридҳо мурча ҳам меномиданд. Мучал дар таҷрибаҳои кишоварзӣ. Бояд қайд кунем, ки кишоварзон ин тақвимро васеъ истифода намуда, ҳар солро бо хислатҳои он ҳайвон ташбеҳ медоданд ва аз соли хуб ё бад, серҳосил ё камҳосил будани он ҳадс мезаданд. Масалан, дар водии дарёи Хингоби ноҳияи Тавелдара деҳқонон ин солшумориро чунин тавсиф мекунанд: муш ҷонвари зараррасон аст, аз ин рӯ сол камҳосил шуда, нуқсонҳои гуногун ба бор меорад. Бақар соли гов ҳам хуб аст ва ҳам бад шуданаш мумкин аст. Агар боришот бисёр шавад, ҳосил хуб мешавад, агар боришот кам шавад, ҳосил кам мешавад. Паланг: соли паланг камҳосил мешавад, чунки ӯ ҳайвони дарранда буда, аз ӯ ҳар хатарро интизор шудан мумкин аст. Харгӯш, ки имсол соли харгӯш аст, мегӯянд, ки соли хубу серҳосил мешавад. Ва баъдан ба ҳамин тартиб наҳанг, мор, асп, гӯсфанд, маймун, мурғ ва саг меояд. Хуб, ин буд барномаи «Хабар барои ту». Бо шумо будам ман, Солиҳ Нуралиев, ва то барномаи оянда шоду пирӯзу хонаобод бошед ва соли нав муборак бошед. Как загадать желание на Новый год, чтобы оно исполнилось? Чтобы новогодние желания исполнились наилучшим образом, можно придерживаться нескольких правил. Правило первое. Желать можно только хорошее, потому как если вы пожелаете кому-либо что-либо плохое, то не забывайте про закон бумеранга. Правило второе. Желание лучше описать или визуализировать. Ведь чем яснее желание, тем вероятность больше, что оно сбудется. И третье правило – надо быть готовым потрудиться для исполнения желания. Ведь, как говорится, на Новый год надейся, а сам не плошай. Дар арафаи ҷашнҳои соли навӣ ман ба шумо се лайфхакҳои соли навиро омода намудам. Мақсад ин аст, ки шумо дуруст назорат кардани смартфонро омӯзед, то ки смартфонатон ба шумо бисёр хизмат кунад. Умедворам, ин видео ба шумо кӯмак мекунад. Инак, рафтем. Якум лайфхак: чӣ хел бо Телеграм одаме, ки дар назди мо ҳаст, ёфта мешавад. Медорем ба Телеграм, «Найти людей рядом», «Разрешить доступ», ва чӣ хеле ки диди содед, дар ин ҷо касе, ки дар назди мо ҳаст, нишон медиҳад. Лайфхак номер ду: оё шумо медонистед, ки Телеграм ними ҷои телефони шуморо мегирад? Инак, барои дидани он медорем ба «Настройки», «Данные», «Память», «Использование памяти», ва дар ин ҷо мебинед, ки Телеграм чӣ қадар ҷои телефонро мегирад. Лайфхак номер се: чӣ хел дар Айфон памяти телефонро бисёр кардан мумкин аст, ва ин ройгон мебошад. Медорем ба «Настройки», «Фото», «Общие альбомы», баъд аз он медорем ба «Фото», «Альбомы», «Ҷамъ», «Новый общий альбом», мегузорем номашро, мисол, о фото, «Далее», ва дар ин ҷо чӣ қадр ки хоҳед сурат илова мекунед ва он ройгон мебошад. То барномаҳои оянда хайр. Оё медонед, ки аввалин одамоне, ки дар рӯи замин соли навро ҷашн мегиранд, киҳоянд? Мардуми Кирибати, як давлати ҷазиравӣ, ки дар ғарби уқёнуси Ором воқеъ аст, аввалин шуда соли навро таҷлил мекунад. Дар Кирибати соли нав рӯзи 1 декабр соати 15:00 бо вақти Душанбе оғоз мешавад. Салом, салом, салом ва боз як бори дигар ассалому алайкум мегӯем ба тамоми тамошобинон, ба он нафароне, ки барномаҳои моро пайгирӣ мекунанд. Дӯстони азиз, барномаи «Вау шоу» пешкаши шумо. Агар шумо омода бошед, қаҳва ё чойи худро дам кунед, зери экран наздиктар оед ва мо барномаро оғоз мекунем. Шоу барномаи Вав Шоуро мо дар қисмати Вав Шоу ҳамкор, яъне оғоз мекунем. Мо айни ҳол ба кӯча мебароем ва ба он нафароне, ки ғолиб меоянд, аз ҳамкорони барнома Формула 55 ва Окей Питса тӯҳфаҳои ҷолибро медиҳем. Шумо омодаед? Шумо тайёр ҳастед? Пас рафтем! Вав Шоу бо шумо. Айни ҳол мо қарор дорем дар майдони арчаи солинавӣ дар шаҳри Хуҷандшаҳр, маркази маъмурии вилояти Суғд. Номи шумо чӣ буд? Номи ман Хайрулло. Номи шумо Хайрулло буд. Ҳозир чӣ шуд? Ҳозирам Хайрулло. Хайрулло, хеле хуб. Зафар. Зафарҷон, хеле хуб. Шумо аз куҷо мешавед? Ман ноҳияи Деваштӣ, деҳаи Басмонда. Шерзод. Номи ино Шерзод. Номи шумо? Амир. Анвар. Анварҷон, хеле хуб. Номи шумо? Санҷар. Хуб, омода ҳастед? Омода. Хуб, бигӯед, ки дар вақти борон зоғи сиёҳ дар кадом дарахт менишинад? Дар любой дарахт шишта мегирад. Дар любой дарахт мешинад, яъне? Сиёҳ борона шом кунад. Хуб, фикри шумо, яъне зоғи сиёҳ дар вақти борон дар кадом дарахт мешинад? Дарахти тар буде. Дарахти тар мешинад, дарахти хушк нест. Зоғи сиёҳ дар дарахти тар мешинад. Зоғи сиёҳ дар дарахти тар мешинад. Фикри шумо? Ёлка. Дарахти ёлка мешинад. Хеле хуб. Хуб, ҷавоби шумо дуруст аст, яъне шумо ҳам қабул аст, яъне ёлкаи тар. Дарахти арчада. Зоғи сиёҳ дар дарахти арча мешинад. Боз кадом вариантҳо? Дарахти тарда мешавад. Дарахти тарда. Дарахти тарда. Ҷавоби Санҷар дуруст аст. Хеле хуб. Дар шохи дарахти арча 10 то парранда буд. Шикорчӣ якта паррандаро парронда кушт. Дар шохи арча чандто дарахт, чандто парранда монд? Якта андоза ҳамаш фаридон буровад ку. Ҷавоби шумо дуруст аст. Хеле хуб. Ягон таш намемонад. Барои чӣ? Барои ки як бор ӯро паронда, дига ҳамаш парида мераванд. Хеле хуб, ҷавоби шумо дуруст аст. Шумо дӯстдори футбол ҳастед? Хуб, бигӯед, ки агар як бозингар дар як бозӣ се то гол ба номи худ сабт кунад, вай чӣ мешавад? Хетрик. Хетрик мешавад. Ҷавоби шумо дуруст. Ғолибият муборак бошад, шумо соҳиби тӯҳфа гаштед. Бигӯед, ки хонаи қимат ва арзон сӯхта истодааст. Хонаи қимат ва арзон сӯхта истодааст, яъне пожар. Кормандони милитсия кадом хонаро аввалин шуда хомӯш мекунанд? Хонаи қиматро. Хонаи қиматро. Зафар, саволро такрор мекунам. Хонаи қимат ва хонаи арзон сӯхта истодааст. Кормандони милитсия аввалин шуда кадом оташро хомӯш мекунанд? Хонаи сӯхта истодарам. Яъне кормандони милитсия. Кормандони милитсия хомӯш намекунанд. Ҷавоби шумо дуруст аст. Яъне кӣ хомӯш мекунад? Пожарник. Пожарник, яъне кормандони хадамоти оташнишонӣ. Хеле хуб. Ҳарча. Барои ки якташ дар гирифт, ӯ дигарашам дар мегирад. Хуб, фикри шумо? Фикри ман, хонаи ҳамун камбағала, барое ки барое ки агар ай камбағал бисӯза, ай бойдиам мегзара ба. Хуб, не, ҳар ду хона сӯхта истодааст. Кормандони милитсия аввал кадом оташро хомӯш мекунанд? Хуб, кормандони милитсия хомӯш мекунанд? Не, не. Не. Кӣ хомӯш мекунад? Пожарнико. Кормандони пожар. Хеле хуб, яъне хадамоти оташнишонӣ. Бигӯед, ки таманниёти шумо барои пайвандонатон, ёру дӯстонатон, умуман ҳама он нафароне, ки моро тамошо карда истодаанд, таманниёти соли нави шумо чи аст? Аввалан бор барои падару модарам сиҳату саломатӣ, барои соли нав омада истодагӣ барои ҳамашон табрик таҳният гуфта, барои кулли тамоми мардуми Тоҷикистон соли нав муборак бошад. Пешравӣ, бурба, хушбахтӣ. Ай ай, соли пурбарор шавад ҳама. Ҳама хушбахтӣ, соли навро хуб гузаронад. Хуб гузаронад. Айн ҳамин соли нави омадагӣ ҳамада хушбахт бошад, соли нав ҳамада муборак бошад. Хеле хуб. Ва шумо чӣ, Санҷар, чӣ гуфтанӣ доред? Аввалан ассалому алайкум. Ҳамун соли нав мелодӣ муборак бошад, 2023. Тамом дигар. Тамошобинони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар шаҳри Хуҷандшаҳр, дар микроноҳияи 18-ум, ва ман мехоҳам вавшоуро бо як супер тӯҳфаҳо анҷом диҳам. Ва мо ба куҷо омадем? Оҳо, Окей Питса. Окей Питса. Тамошобинони азиз, мо айни ҳол қарор дорем ба бинои Окей Питса ва ман гумон мекунам, ки Окей Питса беҳтарин питсахона дар шаҳри Хуҷанд аст ва маъмурони он кас, яъне роҳбарони он кас, зид намеоянд, ки мо тӯҳфа диҳем. Инак медароем ба Окей Питса. Тамошобинони азиз, мо омадем ба Окей Питса ва айни ҳол наздик мешавем ба назди маъмури Окей Питса, яъне администратор. Ассалому алайкум. Мо аз як барномаи Вав Шоу омадем. Номи ман Карим аст ва ман гумон мекунам, шумо маъмури ҳамин ҷо ҳастед. Номи шумо чи аст? Сайфуллохон. Хеле хуб, Сайфуллохон. Мо тасмим гирифтем, ки дар ана ҳамин соли нави омада истода, яъне анъанаҳои соли нави айни ҳол идома дорад ва мо хостем Вав Шоуро дар ана ҳамин бинои бениҳоят зебо ва номии Окей Питса, яъне, гузаронда бошем. Агар, акои Сайфуллохон, шумо розӣ бошед, мо ба аввалин мизоҷони шумо, яъне, саволҷавоб мекунем. Агар онҳо ғолиб оянд, пас шумо метавонед тӯҳфа дода. Майлаш, майлаш. Яъне хеле хуб. Тамошобинони азиз, яъне администратор, маъмури ин ҷо иҷозат доданд, ки мо бо мизоҷони аввалин, яъне, ҳамсӯҳбат шавем, саволу ҷавоб кунем. Агар ғолиб оянд, ҳатман ин нафар ваъда доданд, ки яъне тӯҳфа пешниҳод мекунанд. Шояд питса бошад, шояд бургер бошад ва че набошад, тӯҳфаи ҷолиб аст. Инак рафтем. Ассалому алайкум. Хуб, ман аз барномаи Вав Шоу. Мумкин аст нишинам? Марҳамат, шинед, суҳбат мекунем. Хеле хуб. Номи шумо чи аст? Номи ман Бахтибек. Хеле хуб, Бахтибек. Ман гумон мекунам, шумо ҳамроҳи ҷанчаи худ омадед. Номаш чи аст? Бале, бо ҷанчаамон омадем, Юсуфҷон. Хеле хуб, Бахтибек. Мо аз барномаи Вав Шоу инҷо ҳузур овардем ва медонед, ки дар кӯча, яъне, соли нави, анъанаҳои соли нави идома дорад ва хостем шуморо бо як саволҷавоби ҷолиб хурсанд намоем. Яъне агар ҳозир шумо ба саволҳои мо ҷавоби дуруст гӯед, шумо соҳиби тӯҳфа аз Окей Питса мегардед. Шояд ба шумо питса медиҳанд, шояд ба шумо бургер ва шояд боз тӯҳфаҳои зеборо медиҳанд. Шумо омода ҳастед? Бале. Вақте ки берун борон борида истодааст, бениҳоят борони сахт, зоғи сиёҳ ба кадом дарахт паноҳ меёбад? Яъне муҳит боронӣ аст? Яъне дар берун борон борида истодааст, зоғи сиёҳ дар кадом дарахт мешинад? Ба фикри ман, дар ин вақт зоғ парвоз намекунад, барои ин ки ҳаво боронӣ аст ку. Дар ҳолати парвоз кардан вай метавонад болҳояш тар шуда ба замин афтад. Яъне болҳояш тар шуда ба замин. Хуб, бигзор гӯем, ки парвоз кард. Зоғи сиёҳ дар кадом дарахт мешинад? Хай, фарқ надорад, мумкин замин башинад. Зоғи сиёҳ дар замин мешинад. Хуб, дарахт гуфтем, ба кадом дарахт мешинад? Хай, кадом дарахте ки ба вай наздик аст, ба фикрам, метавонад шинад, ё арча бошад, ё Яъне ба дарахти арча мешинад. Имрӯз бисёр тамошобинони мо гуфтанд, ба дарахти арча мешинад, ёлка мешинад. Шояд ба дарахти тар мешинад. Бале, ҷавоб дуруст. Бале, ҷавоб дуруст мегӯянд. Яъне шумо тасдиқ карда истода, ҷавоби ман дуруст, ҳамин тавр? Хеле хуб. Фарз кардем, дуто хона сӯхта истодааст. Яке хонаи одами бадавлат аст, бой, дигаре хонаи камбағал. Кормандони милитсия аввалин шуда кадом оташро хомӯш мекунанд? Кормандони милитсия оташро хомӯш намекунанд. Оташро хомӯш намекунанд, дуруст аст. Ва биёед, як саволи дигар илова мекунем. Дар шохи дарахти бед панҷтои себ аст. Дарахти бед ҳафто шох дорад, дар ҳар як шох панҷтои себ. Ҳамагӣ дар дарахти бед чандто себ аст? Дар дарахти бед себ намешавад. Яъне дар дарахти бед себ намешавад? Дар дарахти бед олуча мешавад? Не, дарахти бед умуман мева намедиҳад. Мева намеандозад. Ҷавоби шумо дуруст аст, Бахтибек. Шумо соҳиби тӯҳфа аз Окей Питса гаштед. Мо албатта айни ҳол, яъне, ба назди маъмур меравем ва мегӯем, ки ба шумо беҳтарин тӯҳфаҳоро дар соли нав дода бошанд. Ва таманниёти шумо ба бинандагон ба омадомади соли нав чи аст ва фикри худ дар бораи Окей Питса чи аст, мегуфтед? Окей Питса, ба фикри ман, яке аз беҳтарин питсерио дар ҳамин шаҳри Хуҷанд мебошад, барои ин ки ман ҳамроҳи оилаам бисёри вақт зодрӯзо, масалан, ягон идҳоро дар ҳамин ҷо ҷашн мегирем. Агар, масалан, гирем, омадан натавонем, агар доставка инҳо мекунанд бисёр тез. Яъне зуд меояд, ҳамин тавр? Окей Питсаро ихтиёр кунанд ва омада аз хӯрокҳояшон истифода баранд. Хуб, ташаккури зиёд, Бахтиёр. Бахтиёр, ҳамин тавр? Бахтибек. Хеле хуб, ташаккур барои иштирокатон мегӯем. Окей Питса, яъне маҳз ҳамин идея, яъне идеяи ташкил намудани Окей Питса аз кӣ баромада буд? Аз ман баромада буд ташкил кардани Окей Питса. Ман хеле пеш Пеш, якчанд сол пеш фикр мекардам, ки оянда як ҷои хӯрокҳои тезтайёр ташкил кунем, ҳам замонавӣ бошаду ҷош, ҳам маҳсулотҳои сифаташ баланд барои мардум пешниҳод кунем. Чӣ хеле ки, мисол, дар ҳама давлатҳо пешравӣ шуда истодааст, сифату рафти корҳои ташкилшаванда бо дигар хел шуда, ба намудҳои нав баромада истодааст. Моям мехостем, ки як ҷое ташкил кунем, ки ҳозиразамона бошад, рафти кораш ҳозиразамона бошад, маҳсулотҳои беҳтарин, ассортиментҳои зиёд пешниҳод кунем мардум ба, хизмат кунем мардум ба. Мақсади асосӣ ҳамин, барои хизматрасонии мардум ва ҷои корҳои нав ташкил кардан. Мана, худомоям машғул шудан бо ҳамин кор, банд шудан ва албатта оянда даромад овардан, ин ҳам мақсади мо ҳаст. Мана, ҳозир аввалин нуқтаи кори мо ташкил кардем, қариб як сол мешавад кор кардосем. Оянда бо фикрҳои мақсадҳои навҳай, бо солҳои оянда ягон нуқтаҳои кори нав ташкил карда, бо кор кардан, бо пеш бурдан. Хеле хуб, ака Шӯҳратҷон. Боз як чизи дигарро мехостам пурсон шавам: дар шабакаҳои иҷтимоӣ оё шумо фаъол ҳастед? Ҳа, фаъол ҳастем. Шабакаҳои иҷтимоӣ бо номи Инстаграм, Фейсбук ва бо сайтам дорем худамо, okpizza.tj номаш. Ҳамаша пеш мебарем, албатта вақт ҷудо мекунем вай биям ҳамаи рекламаҳои навигириҳои ҳаминҷо бохабар карда, мардума нишон дода меистем, пешкаш карда. Якчанд хел аксияҳо гузаронда меистем. Ҳозирам барои омадомади ин ид, соли нав, аксияи нав ташкил шудагӣ, ҳама метавонад иштирок кунад. Яъне хеле хуб. Тамошобинони азиз, чуне ки қайд кардан, шумо метавонед дар сомонаи Окей Питса, cw.okpizza.tj бидароед ва дар он ҷо аз аксияву бастаҳои комбо, яъне комбоҳои ҷолиб, комбо бастаҳо, яъне шумо шинос шавед. Инчунин худи ҳозир шумо метавонед ба саҳифаҳои расмии Окей Питса дар Инстаграм, Окей Питса, яъне обуна шавед ва чуне ки ака Шӯҳратҷон гуфтанд, метавонед дар он ҷо ҳама рӯза аз аксияву бонусҳо бохабар бошед. Ва дар охир таманниёти солинавии худро ба бинандагони азиз ва ба мизоҷони худ, умуман ба ёру дӯстон гуфта метавонед? Таманниёти мо ин ки, аввалаш ин ки давлати мо тинҷӣ бошад, сулҳ бошад, халқ ба фақат тани сиҳат, хотири ҷамъ, хурсандӣ дар хонаводаошон, фақат ки апаи мана оила шаванд, зиндагиҳои нағз бинанд, чӣ ниятошон бошад, ниятҳои некашон бо Худо расонаду дар соли нав, албатта, бо ниятҳои некашон расонад, мақсадошон расанд. Хеле хуб, мо бори дигар шодбош мегӯем, ташаккур барои дастгиратон. Тамошобинони азиз, ногуфта намонад, ки мо дар Окей Питса қарор дорем ва шумо аллакай баъд аз дидани ин барнома метавонед ҳамроҳи оила биёед ва гувоҳи он гардед, ки дар ин ҷо дар ҳақиқат питсаву бургер ва инчунин якчанд хӯрокҳои тезтайёри дигарро бо тарзи ҷолиб ва беҳтарин омода мекунанд. Тамошобинони азиз, барномаи Вау Шоуи мо идома дорад, рафтем. Тамошобинони азизу арҷманд, ин буд поёни барномаи Вау Шоу, ки тӯли ин лаҳзаҳо бо шумо будам ман, ровии барнома Карим Юлдошев. Дӯстони азиз, дар охири барнома гуфтани онро ҳастам, ки бигзор соли нави омада истода ба даргоҳи ҳар яки мову шумо бахту саодати зиндагӣ ва лабони пур аз табассум, тинҷиву амонӣ оварад. Дӯстони азиз, то барномаҳои оянда хайр, соли наватон муборак бошад. Салом, салом, салом ва боз салом, бинандагони азиз. Инак боз омадем бо барномаи стендап. Бо шумо чун ҳар вақта ман, Солеҳ Нуралиев, ва инак оғоз мекунем барномаи соли навии худро. Соли нав омад, наздик омад, камтари дигар монд ё ин ки шояд омада бошад. Вале медонед, дар кӯчаҳо баъзе вақт одамое ёфт мешаванд, ки аслан парвои инро надоранд. Бовар кунед, агар арча худое накарда чаппа шавадам ва ё ба фарқаш не. Смотри, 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 ушла. Хуб, ин интихоби вай. Мехоҳад ҷашн гирад, марҳамат, намехоҳад, боз марҳамат. Аммо акнун мехоҳем як падари намунавиро барои шумо нишон диҳем. Падаре ки бо тамоми ҷасорати худ барои фарзанди худ ҷонашро қариб буд ки аз даст диҳад. Бузургон аз қадимулайём мегӯянд ки бо ях бозӣ накун, вагарна ях бо ту бозӣ мекунад. Ва баъд аз ин ҳодиса мисли ки баъзеҳо боз ҳам дарси ибрат нагирифтанд. Ready, set, go! Бигзор бошад ҳар он чӣ ки набояд бошад. Видеои навбатӣ. Ой, ой, ба умеди селфи ягон бало ба сарат набиёд бо. Ина омад, омад бало ба сараш. Ва мегузарем ба тарафи варзишгаро. Чун зимистон шуд, ҳама ҷо ях кард, бечоро дилашон тоқат намекунад ва чӣ ҷои тезе ки диданд, хиёлашон болош бурону варзиш кунанд. Албатта на танҳо варзишгаро, баъзе вақт сарояндаҳо ҳам чунон дар вақти хондан ба авҷи овоз мерасанд ки на камера мегӯн, на чиз мегӯн, на пол мегӯн, на мегӯн. Ин бо чунин либосаш дар саҳна афтид. Фарз кунед, агар болои ях ба мебуд, чӣ мешуд? Албатта чуноне ки дидем, корро ҷазир мешуд. Ва бореам на, бореам не, ҳатман шунидаед ки мегӯянд, бача кор фармо ва аз дунболаш рав, чун ба ҳар ҳол наметонад. Ва ин холагиам ба фикрам ин матала аз ёд бароварданд. She's a snowman. The rest the sun can melt. Oh, my God. All right. Ина ба умеди барфтоза кунем, якта ҷиҳози зарурии хона шикаст. Ва ба фикрам ана ин хола ҳам фаромӯш кардам. Maybe the other end. Бачагӣ, бачагӣ, чӣ даврои хуб будам. Ҳозир ман як видео нишон медиҳам ки ҳатман даврои бачагиатонро ёд ба мебиёрад. You're doing it! You're doing it! Ана ин видеои навбатӣ ҳатман давраи наврасии шуморо ба ёд мебиёрад. Yo, you're right. Вақте ки ман хурд будам, ҳама ба ман мегуфтанд ки дучархабозӣ накун, махсусан дар фасли зимистон. Баъд ман намефаҳмидам. Анакнун мегӯям ки хайрият бозӣ накардем. Вагарна на миён мемонд, на сар, на даст. Хуб, зиндагиам бо ҳамин ғалтидану хестану шиштану хестану боз ғалтидан ёд мегирем. Не ки ман дилам бештар ба ин ҷавонписар сӯхт. Видеош ҳозир нишон медиҳем. Ин хеле дардовартар аст. Хуб, тавсия медиҳем дар ҳар куҷое ки бошед, ба ҳар коре ки даст занед ё по занед, эҳтиёткор бошед. Ва биёед тез видеои навбатиро мегузорем. He's so dumb. Molly, she's like, I don't know what to do. She's lying too. She just No, she jumped right on top. Ана барои чӣ ба мо ҳамеша мегӯянд, ки сагҳо хатарноканд, сагҳо хатарноканд, аммо бошам кучукча, кучукча, кучукча. Не, охе, хуб мебинед, ку бача қариб хишоло карда дигар микрорайон бурдагӣ буд. Хуб, ин буд барномаи стендап. Бо шумо будам ман, Солеҳ Нуралиев. Хайр, то соли нави оянда шоду пирӯз бошед. Ой, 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 то соли нави оянда гуфтам, яъне фикр накунед, то як сол барнома намешавад. Оли барнома пеш ба мегӯям, то соли нави оянда. Хуб, дар ҳамин ҷа нағз монедон. Праздничную дату мы решили обратиться к главным нашим героям, то есть молодежи, и поговорить о том, с какими трудностями им приходится сталкиваться сегодня, какие возможности перед ними открыты и кое-что о другом. А вот какие вопросы касательно молодежи нас сегодня, взрослых, беспокоят прежде всего. Первое, с какими трудностями вы сегодня сталкиваетесь? Второе, какие возможности есть у нынешней молодежи? Третье, кто и какую помощь оказывает вам и на кого вы сегодня можете положиться? Четвертое, какие планы строите на будущее? Чего хотите вы добиться? И последнее, ваш девиз, ваша кредо, с которым вы идете по жизни. И легко ли вам сегодня быть молодыми? Об этом и остальном сегодня с нами в проекте СЕП. Что такое жизнь? И зачем надо учиться жить? В политике жизнь – это непрерывный рост и стремление к мировому господству. С точки зрения физиков, жизнь неразрывно связана с термодинамикой. Химики считают, что это какой-то набор молекул. Биологи считают, что это то, что способно развиваться и эволюционировать. Правда, сложно? Ну а если сказать попроще, то точнее, жизнь – это чудо, дарованное Всевышним. Жизнь – это человек. Жизнь – это чувство, счастье, удовольствие и любовь, но и боль, тревога, страдания. Жизнь – это бесконечная череда смертей и рождений. Это процесс движения, времени. Жизнь – это величайшая свобода в ограниченных рамках нашего тела, времени и мысли. Жизнь – это ветер, который наполняет хрупкий парус нашего смысла. Жизнь – это самое ценное, что у нас сегодня есть. И надо прожить ее так, чтобы тебя вспоминали добром и добрым словом. Жизнь – это единственное, что не дает о нас забыть. Я сегодня осмелюсь дать 10 советов подросткам на будущее, о которых, возможно, не говорят их родители, учителя или взрослые друзья. Уважаемая молодежь, в этой беседе вы не увидите дотошных советов. Здесь будет лично мой жизненный опыт, опыт, взятый из книг, учений, философии. Это то, что я знаю на сегодня. А я, поверьте, совсем уже не молодой. Есть за спиной прожитое, есть маломальский опыт и багаж знаний. Хотелось бы вернуться в прошлое, конечно. Кое-что подредактировать, исправить, изменить. Но, увы, это невозможно. Но это, наверное, к лучшему. Единственное, что возможно, это просто поделиться мыслями, жизненным опытом многих людей. Я в рамках своей программы попробую дать те советы подросткам, о которых, возможно, хотели бы узнать многие взрослые. Ведь они тоже когда-то были в юношеском возрасте. Тогда присаживайтесь поближе. Я тут подумал и подготовил советы на самый разный вкус. Ну и, конечно, цитаты в конце с моих советов в качестве обобщения. Ну что, поехали? Учиться, как говорится, никогда не поздно. Совет первый. Совершенствуй самого себя. Итак, начнем с самого важного и главного – саморазвития. Вкладывайте в самого себя. Это самая рентабельная и безотказная инвестиция. Если бы нужно было выделить только один совет из всего списка, который будет, то я бы, без сомнения, оставил именно этот совет. И цитата. «Не бойся, что ты не знаешь, бойся, что ты не учишься». Второй совет. Ставьте правильные цели. Если в простых словах поставить цель, значит определить причину, по которой ты сегодня живешь. Подумай, каким ты хочешь видеть себя лет так через 5 или 10. Во что будешь одет, где будешь жить, с кем будешь жить, а главное, чем будешь заниматься. Скорее всего, это и будет твоей целью. Немедли и прямо сейчас возьми ручку и запиши свою цель на бумаге. Цитата. «Цель – это мечта с конкретным сроком исполнения». Третий совет. Мысли масштабно. Не бойся мечтать о великом. Именно так достигаются великие цели. Попробуй сейчас. Возьми блокнот и запиши то, что ты хочешь добиться в этой жизни, приобрести или испытать. Это может быть все, что угодно. Красный Феррари, собственная транснациональная компания, полет в космос. Мечтай о великом. Главное, не ограничивать себя и не бояться мыслить масштабно. Цитата. «Каждая наша мысль создает наше будущее». Планируй свой день. Совет номер 4. Если сможешь четко и правильно распределить свое время, то удивишься, насколько быстрее станешь справляться с задачами. Благодаря планированию у тебя станет больше свободного времени. Можешь лишний час поиграть в компьютер, ну или потратить его на изучение иностранного языка, кстати. У каждого свой выбор. А знаете, какое это удовольствие сидеть в конце рабочего дня и в ежедневнике помечать галочкой все выполненные на сегодняшний день задачи. Примените этот совет на практике. Цитата. «Цель без плана – это просто мечта». Совет номер 5. Следи за своим здоровьем. Вы попробуйте вести здоровый образ жизни. Ну или, по крайней мере, постарайтесь в этом. Вы увидите, многое поменяется в вашей жизни в лучшую сторону. Начиная с улучшения внутреннего самочувствия ежедневно и заканчивая приобретением новых полезных привычек. Этот совет содействует тому, чтобы вы стали чуточку счастливой, выносливее, энергичнее. Цитата. «Здоровый бедняк счастливее больного миллионера». Совет 6. Будь трудолюбивым. Не задавайтесь вопросом каждое утро, как мне начать жить, что-то делать. Просто начните. Не зная физику, как это действует, но факт остается фактом. Догадываюсь, что удача поворачивается только к трудолюбивым людям. Возможно, сама судьба как-то распоряжается этим. И цитата. «Чем больше я работаю, тем больше мне везет». Седьмой совет. Изучайте иностранные языки. На сегодняшний день в интернете есть множество источников, благодаря которым человек спокойно может изучить любой язык. Поэтому я считаю, что людям, которые еще не знают русский, ну и, возможно, английский, должно быть как минимум некомфортно и стыдно. Цитата дня. «Другой язык – это другое видение жизни». Совет номер 8. Развивай свою финансовую грамотность. Финансовая грамотность это один из навыков, который нужно постоянно развивать даже с подросткового возраста. Все дело в том, что, вступая в взрослую жизнь, человеку необходимо понимать, как работают деньги, как их зарабатывают и как ими управляют. Несмотря на все вышесказанное, в школах, в учебниках, в институтах, в вузах до сих пор не обучают полной финансовой грамотности, кстати. Именно поэтому я хочу, чтобы вы начали осваивать этот навык. Научитесь сберегать деньги, вести учет доходов, расходов. Это просто. Прямо можно начать с завтрашнего дня. Цитата. «Говорят, что деньги – корень всякого зла». То же самое можно сказать о безденежье. Девятый совет. Выходи из зоны комфорта. Мы перестаем развиваться, если остаемся в зоне комфорта. Ну а чтобы этого не допустить, нужно перестать бояться пробовать все новое. Рискни и брось, и сделай вызов самому себе. Приучи себя к постоянному поиску новых открытий по жизни. Цитата дня. «Не обязательно быть лучше всех. Достаточно быть лучше, чем ты был вчера». Десятый совет. Больше смейся и улыбайся. Не избегай лишнего повода улыбнуться просто, особенно по утрам, своей семье, родным. Смейся и радуйся в жизни в начале дня. Смех благоприятно влияет на здоровье и помогает избавиться от многих стрессов. Можно даже оттачивать свою улыбку перед зеркалом. Таким образом, ты будешь улыбаться каждый день, и тебе самому будет от этого приятно и устойчиво. Попробуй. Цитата. «Улыбка прогоняет с человеческого лица все его недостатки». Пока ты молод, ты не задумываешься ни о чем. Молодость – это река, в которой плывешь по течению. Это беззаботное время, которым нужно наслаждаться. Ведь молодость никогда не повторяется. С другой стороны, именно в этот период вы сталкиваетесь с первыми чувствами, проблемами, ответственностью. И здесь наступают ваши задачи – становиться опытнее и умнее, учиться взвешивать свои поступки и просто учиться жить. И какие бы советы мы, взрослые, не давали, вы должны сами принимать правильное решение. Только так вы сформируете ваш характер, только так вы превратитесь в личность. Возможностей у современной молодежи превеликое множество. Заниматься собой, учиться, самореализовываться, зарабатывать, путешествовать и много-много чего другое. Ставьте цели, стремитесь к ним и, главное, не упускайте время. Лично я не люблю загадывать на будущее, но думать об этом иногда обязательно надо. А что нам, взрослым, до этого? Да нам просто хочется, чтобы вы выросли достойными людьми, были счастливее, чем мы, и жили лучше нас. Быть молодым сегодня – это очень круто.